هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба навори имрӯзаи мо. дар имрӯза наворо мехоҳам як пешниҳоди беҳтарин кунам барои занҳои хонашин, кадоме ки то ба имрӯз дар компания Faberlic номнавис шудагӣ нест, ягон бор кор кардагӣ нест, ё ки кор кардагӣ бошадам пеш удалӣ чидагӣ боша, метавонад дар командаи ма кор карда соҳиби хеле тӯҳфаҳои беҳтарин шава. аз номи ма ё ангуштарини тилло ё ки набори турецкий касролаи омез равон карда мешава, кадоме ки ба унвони директорӣ раса. тамошобинони азиз, дар инҷа мо барои ида қурбонӣ кардагӣ будем. озима гӯштро сортировка мекунам. бовар кунед ҳамада кори қийтарин дар назари ман ҳамин сортировка кардани гӯште, барое ки ҳар як руғану пӯсти лишни ки дорам ма ҷудо мекунам. вобшим сортировка карданда вақти бисёр мерава. ма ним соата ё ки як соата намешавам да ҳамин кор. агар гӯшт бисёр боша 2 соат 3 соат мумкин ма авра шавам. ин ҳамин гӯште ки мебинед ма грета 2 соат зиёд авра шудам да, вақт ма сарф кардам. кадомеша ки шавҳарам бурдан ва ёро аделна сортировка карда пакет кардам, кадомеша ки барои шӯрба буд ё ки барои гӯштбурён буд аделна кардам. вобшим вақт ма хеле сарф кардам, наконеца тамом кардам. иҷада камтарак дарсахон кардам барои хидмона духтарои азиз, барое ки рӯзи ид буд, барои додара меомад кӯдако шуто бихурсандӣ кунанд, бифаҳманд ки имрӯз праздника дар хонаи мо, дар хонаи мусулмоно. фақат духтари ма ё ки деражден ё ки ягон чизи дигар ном бигирам, ман мегӯм ки мо дута ид дорем, мегӯм иди рамазон ва иди қурбон. мо дута праздник дорем, мегӯм мусулмоно, тамом. мо дар оиламо на дераждени қайд мегирем, на ягон чизи дигар. ягон праздники ҳастай ку дигар праздникҳо, ягон намуди праздника мо дар оиламон ҷашн намегирем. фақат ҳамин иди рамазон ва иди қурбона мо ҳаракат мекунем ки ба қонун қоидааш ҷашн гирем. анам хел иҷада ма саростима ҷигар бирён кардестам. саҳар барвақт додарам омада рафт. мутаассифона ҳоли гӯшта навардагӣ буданд ки додарам омада дуо карда рафтак. инҷа барои шавҳарам камтар вай кардестам, ҷигар бирён кардестам. очередной харид рафта саростимаи харид карда омадам. яда чизи дигар набуд дар хона. ҳавайро гирифта овардам. айса авқотам шудеса, айса ма иншолло ки ҷобаҷо мекунам ҳозир чизои харидагӣ ма. мевагӣ кам гирифтагӣ будем. баъд боми зелин, помидор дар хона, помидори сочини хушрӯна буда барои шӯрбо. бо вайда магнида нехали вай дидам, сковородка дидам, сковородка гирифтам бо якта 24 сантиметраша. ман хеле размер надоштам. ай комплекти омесам ҳастай 28 сантиметрай, вай слишком калонай. руғани бисёр медӯстша барои ягон прешки бирён кардан, ягон тухм бирён кардан. руғани бисёр медӯстша ки баъд бирён кунӣ. ин бортикош баландай, худаш майдаки ҳастай. камкак руған медозӣ, гӯем бирён карда мегирӣ. хо картошка боша, хо чизе ки боша. инҷада хай хариди чизе ки даркор барои дарсахон, ягон чизе ки нагирифта будем гирифтем, сок гирифтем. инам хел тамошобинони азиз, ҳозир ҳама чизои гирифтагиро ҷобаҷо мекунем, яқафҳои пухтупаз мешем. аз кушони малакҳо қатъи сметана гирифтам. торти черепаха мекунам, гуфтам ки дастам нарасид, мутаассифона успед накардам. ҳамин қатъи торта баъд харидем. ҳозир ҷобаҷо мекунам. ака дар план ҳастай ки чакчак кунам, озиқ шуром. чӣ буд дигар? хай пахлава гирифтагиём, дарсахон хай майдачедое ки гирифтем мемонем, иншолло ки дарсахон мо хушрӯ мешава. инҷа ангур гирифтам, камтарак гелос гирифтам. ҳамин гелосу ангура ай баъза гирӣ вайшкати яшикшкати чӣ қадar бамаззаи баъд арзонай. инҷа духтаро ҳама чизои гирифтагӣ ма ҷобаҷо кардам. як бор дигар халденика нишонтон диҳам чӣ хел вместительни хушрӯай. хайрат ки ман калонои балвоимаш нагирифтам. барои оилаи майдаи моро ҳаминаш нағзай. масалан мо якҷоя қатъи сирхуштумон ё ки қатъи падар модар зиндагӣ намекунем ки ё ки зани ҳеваро якҷо нестем ки халдени калон дар кор шавам мода. инамиш барои оилаи 3 фарзанддора достаточно ҳай ба фикри ма. программаи долга хранин дора, долга сабзавото свежи меистанда дар вайрон намешаванд. бо ҷои обмониш ҳастай, вобшим маъқул шид. иҷада боша қариб 2 соати вақт ма ҳамин гӯшт тозакунӣ, карочи сортировкакунӣ, вобшим ҳамин гӯшт кати заниматсия кардам да. ҳамин да гузарондам, гӯшт да гузарондам 2 соати вақт ма.
чизои лишниша жир пустои нодаркориша як тараф брида партофтам. Ана хай камтарак жир гирифтам. Может да ягон шурбо меандозам ё ки да самбуса меандозам. Махтам тамоман нағз набиним хай ҳамаша напартофтам. Камакак барои шурбо хумшурбо мондам. Анаҷата ҳозир мегирам да пакетҳои вай гиляза марғузки ҷобаҷошон мекунам. Морозильникда ана барои хумшурбо, барои гӯштбирёну, барои авқоте ки тайёр мекунам отдельно гирифта мемонам. Даҷа духтаро ман уже авқотма сар кардам. Ҳам гӯштбирёна, ҳам шурборо як бора мепартом ки ҳардаш тайёр шаванд. Гӯштбирёнам долго ҷӯша, гӯштош мягкӣ мешаванд. Ман рӯғони бисёр да гӯштобирён намекунам. Ҳозир нигоҳ кунед да, камакак медозам, дастатишная. Анами рӯған мераса. Намедонам инҷа чанд кило гӯштай. В общем дар пакет гирифта мондам ки халдинг да ҷо нашида морозилка партофтам то гуфтам корома дига корома мешавам ки гӯшт да гармӣ наиста. Дар морозилник ҷо буд ҳамҷа ҷош кардам. Камтарак камакак заморозичдай. Овқат сахти бад не. Анаҷа гӯшти шурборо яки ҷо кардам. Шумо идотонро чӣ хел гузарондед духтаро? Дар тарафҳои шумо ид чӣ хел гузашт? Тоҷикистонда ид бениҳоят нағз гузашт. Чанд қад шиносо хештаборо очамшунав кадомеро ки президент таъриф кардан. Гуфтан жалка ки рафти та меистоди бениҳоят ҳаво гарм шудеста бад ҳам ки кӯдако беҳад ғам додан. Баъд омадам хел як бора мерешенда омадем ки короче билети харем да. Агар не вообще ида кардани будам шавҳарам рафтани будан истодани буде бо камтаркати шавҳарам яҷоя на вақти мевачеваштаги ҳар сол ҳамин вақт мо тоҷикистон мерафтем. Ана июлда мерафтем да. Имсол ма барохтарак рафтам. Барохтарак салтини қати омадам не ки ҳозир дани момент тюменам чӣ қад гарм шудай 40 градус гарм шудай ҳаво. Вообще невозможно дышат. Инҷа вай заминаш вай мокрий аста. Барои нам ки аста замин барои ҳавош беҳад агар камтарак гарм шуд нафасгир мешавад. Оли худо хоҳад ремонти хонамон давом дора, ҳоли тамом накардаем. Оли даже плиткаи мана кухниро бинем, пушти амин вай плитаро бинем деволай. Оли плиткаи кухниро задаги нестем. Ҳам хеле саросима да, амин ягом ҷоша ремонт кардем, чтобы то ида ид кунем да. Ҳамқа орзу ҳавас доштам ки да хонам авқот кунам, ана гов кушем да. Ана чӣ кунем? Қурбонӣ кунем да хонаи навом ид кунам гуфта ҳавас доштам ки алҳамдулиллоҳ ки худованд ба орзуам расондагма. Полниси тайёрам набоша. Алҳамдулиллоҳ ки ба орзуам расидам. Ида дар хонаи худам кардам. Меҳмонам омадан рафтан. Иншаллоҳ бо ба идои ояндара бо нақстар хубтар тайёрӣ мебинем. Бо хонам то о вақта ҳама 100% тайёр мешавад. То берун дурун то ҳама ҷош бо иншаллоҳ ки агар дар канали мо обуна бошен ҳамаша мебинем бо худо хоҳад. Хонаи ман ҳоли полниси тайёр нест, барои мен шуморо нишон додан наметавонам. Ҳама тарафа, ҳама ҷиҳата тайёр шава, баъд мехоҳам шуморо уже готовиша нишон диҳам. Ана видеош ҳаст, видеои нимколае ки ҳоли просто чигум сценаш тамом. Ҳавай видеош ҳаст, метавонед ки бинен дар канал тамошо кунед. Ин ҳаҷа золат самбусамо гирифтам. ҳозир якам тарак морозилник 10 минута мемонам, рӯғанаш камтар шоқ шавад. Тёплое масло кати кардам. Тёплое масло, хозяюшка. Так, вай мекунам, камтарак рӯғанаш шоқ шавад, баъд прида самбусаро печонда мемонам. Инҷа дако боз дорам. Вай ма тайёр шуд. Гӯшбирёни ма тайёр шуд. Надухтаро бинед, чақар мулоим шуд. Фикрам ки бас агар наҷоҳ ношам мешавад. Данаша пушта мемонам. Пешаи омадани меҳмонон гармш мекунам, мекашам. Ана шурбо инҷа шудеста. Шурборо ман фикрам ки гӯшташ мулоим шуд. Чи ош кам шуда, ош меандозам. Гӯшташ мулоим шуд та иниша. Ош андохта вай пиёзу, болгарский перец. Ана помидор майда када медозам ша. Я 3-4 та картошкаем палахи када картошкаи майда шӯшачидо када андозам чи. Хел мекунам шурбо бе картошка безеб мебия. Хез мебинем бо чиштан гирам.
سه قفل سمبوسه شوم در سخن آلی ساز نکردم. دخترها سمبوسای ما هم تیار شد. بازی دیگه لیست میمونم. در اینجا تماشابینانی عزیز برای همسایه برگیمون گوشبریون و سمبوسه روان کردستم. چه گوشبریون رو بینین چل با مسا آمده به حد گوشتش میلوی خوش روشید. دخترها در اینجا خمیری آزق گرفتم سرازه خمیری چک چک کم ترک دام دادم آزقه مخبر کدام دو طرفه بریدم از چک چک کتنگ میکنیم. نه در اینجا پخته گرفتم شون دخترها آزقه ما چک چکم ازی و یا چورمغز مایده کردم میاندازم و سکشونی مالکا رو انداخته و میکنم ارلاش میکنم و مزه میشه انشالله. بعد گرفته در تریلکه جاش میکنم انشالله. انا در خمیر ارزق ما فقط خمیر ارزقه روغن بیتخم میکنم روغن آب ارد نمک کم ترک شکر تمام. بعد سودا یا که رزری خیتل میاندازم اول دست خوی سمیس ارلاش میکنم و یا روغن ارد کتی انا خمیر چک چک باشه فقط خمی خولی کتی گرفتگیم به یکم چیز فقط خمی خولی را ارد کتی رای کردیم خمیر کردگیم. برای میهمان خونه را یک تا قولین گرفتیم قولین خوش رو ای مگازینر لیر و مرلین 22500 روبل ده. اختارات اینجا همه کارا رو کده دست خونه پرتافته شیریم اید رفتستیم حال ما اید میریم بعد خونه ما اید میبین یا دیرکترم دو روزای دعوت داره باید که خونه هوا اید رو یک نیم ساعتک میشینیم و بعد یادش در کاره عشر میگیریم میبین انشالله. Скажи всем привет. Всем привет. Ид Мубарак скажи. Ид Мубарак. Ид Мубарак. Не пойдем. Иди Курбан Мубарак го. Иди Курбан Мубарак го. Там я посмотрю. На машине. С праздником скажи. Давай посмотрю там. Ты скажи с праздником всем. Там, туда. Там, мама как помидон, там, тум. Скажи всем с праздником. Всем праздником. Праздник. Тебе тоже с праздником, Надир. Да. Сегодня праздник? Нет. Не праздник сегодня? Нет. Праздник сегодня. Бургер надо съесть. Бургер тебе надо? Да. Ты мясо не хочешь? Сначала скажи с праздником, потом. Да. Сначала скажи. Громко скажи. Громко скажи с праздником всем. Праздником всем. Ой, спасибо. Тебе тоже, Надир, с праздником. Тебе тоже с праздником, Надир. Нет? Бургер. Я бургер хочу. Ты бургер хочешь? Да. Эх, да. Вы домой пойдешь? Домой. Домой пойдешь? Домой? Домой пойдешь? Вот туда! О, крутая. Если бы ты Oldu öyle. Нет. Sözünüzü. Bakırırsa salon kapıda. Çağırdı mı Teşet? Değil mi? مو إدقار تاكل مديما عند لوكتي كرش إيه باكيت بقيري تدروقي تختار چه کلون درست شویره؟ چند قاینه؟ 500. من پدروگش تم کنمتی نینی چشو چی؟ Я эти кексы не знаю. اینا دخترام اومدیم مهمونی ده خونه دیرکترم اومدیم ایجادم گوشبریام داره ای ده همه گوشبریام کدن چی؟ هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه
وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاع والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين، يا صادق يا أمين. Magazin fix price. Salfetle gri dar omadı. Шестра гифта бром бояд. Второе фикс пресс одно чёртовое гифтам. Барои мевагири. Ну барои тарбуза харбуза. Ин лаганой сафеди хушро гифтам. Аной барои тортай, барои гелос муния. В общем чёртайга ё гифтам. тамошобинони азиз, дарсахони идонаи мо ҳам тайёр шид. Нам хеле ки ман меҳмоном аждад дорам. Гӯшбурёнам, шӯрбомам тайёр шид. Иншалло ки омадан гарм мекунам. Бегаҳта мебиёем гуфтан. Ана ошнои мардакам додари худам ве омадан рафтан. Меҳмонои ма занако шав мебиёянд. Баъд аз намози аср гуфтан. Инҷода ман нашид мондагиёма. Ана кори мондагиро кардестаам. Исус убурка ози хонаи ма дасторёка рафтестай. Ҳама ҷо бесарай. Амин сета хонара кухнира ва дута хонара тайёр кардагием. Калидора моли хушрӯ тайёр нестай. Полиш задагӣ нестай. Стенааш тайёр нестай. Хеле алҳамдулиллоҳ қариб овардем. Кам кам кардестем оше чени зурасмон. Ҳаракат карда то зимистона поли ҳама камбудиёи хонара бояд буд кунем. Ки зимистони инҷа беҳад хунукай. духтарои азиз, дар инҷа ман гӯшбурён каштестам барои меҳмонора. Намхел гӯшбурёни ма ба маза, гӯшташ беҳад малоими хушро омад. меҳмони бари боло. соҳибхона мегузара. латофат биёин тортатона бигирен. ҳу унаҷо бошӣ. қа гуридам шо. тамошобинони азиз, инҷа дақати меҳмоно шиштем. Ҳамин ид ба кӯдаки майда зебдора. бовар кунед хона пури кӯдак шид. Бениҳоят хирсанд шидем. Вақт мо хуш гузашт. ана атмосфери идонара ҳис кардем. дар хона 9 та кӯдак буд алҳамдулиллоҳ. хаймо занако шиштем гап гап када то соати 2 шава қати меҳмоном гап гап када шиштем. баъд ҳар кас ба хонаи худ ҳамқаманшон кардам наистодан. инша омад шавҳараш буд. неки шавҳари яктаи дигаш дар хона қати шавҳар муштагӣ будан. инорам рафтан ҳамқа гуфтам ки шав бестен уқай намонда ҳоста ҳар мешава наистодан. иншоаллоҳ хонам полниси тайёр кунам бо фарёдшон мекунам хонада меҳмондоришон мекунам иншааллоҳ. анам хел духтарои азиз, иди морам нағз гузашт. кушморам тай комментария нависен идотона чӣ хел гузарондеен. ассалому алайкум тамошобинони азиз, инҷа мо дар як рӯзи дигар мо а як сайт посилка заказ кардем, яъне пастельни бельё. барои нодирҷону нозияро заказ кардам пададиялники курпаву навлочка дора комплект. оз мекшом нишонтон метиҳам. бениҳоят маъқул шид мада. суратошон дидам сразу уже нозия худаш ахча заказ кард. не ки ай нодирҷона худам заказ кардам. ва як чизеш ки нишонти хорошо мега. иша нишонти мега о хорошо. иша нишонти хорошо мега. барои ин ай вая ма худам вибир кардам. ана нозия худаш ами пастельни бельё заказ кард. на амин дилша амин гӯем фасонша махфул кард. дасурат дида ҳозир мекушем якҷоя мебинем ки чӣ хеле ай пеши качествоша ҳамаша мебинем. анаи апамон дар телеграм дар чандта соцсетиҳо заниматсия мекунам продажа кади. ино апай манзума ном доранд. амин апашкамон ай соли 2020 ма қати ношиносам. ана часта гӯем ҳамсӯҳбат мешавем. ино чиқа гӯем профессионал шудаган дар ҳамин соҳа. чиста оптовико кати заниматсия мекунанд. униқ по оптовому сенам ба нархи ана оптумай почти нархошон. инам пастельни бельё дестен вообще арзонанда нархи навошон. навлочкаошона бинен гирдошон чӣ хел хушроай. ҳами хели фасонҳоро чиқа ман нағз мебинем. баъд расцветкаро бинен охи чӣ хел кабути осмонӣ бо гулои розови. нодирҷонда ҳамиш маъқул шуда мега это мой это мой кроват мега ҳамҷа шитай намехеза ки видео кунам. бениҳоят маъқул шид. баъд курпаша бинен гуфтам ку чӣ хел сабукай бароим тоистона кӯдакода саметоай ҷазир кунан стирали машинада мепартоен.
мешӯен, бо далши истифода мебаред духтарои азиз. марҳамат да пай манзума да нависен, бо маволи видеороликшаша мемонам, тамошо кунен чӣ доран ассортиментшона, ҳамаша гап задагиян хичон. Медроен да сайтошон мебинен женский одежда, ана любой чи обувь, нижний белье, ана пастельный белье, детский, короче, взрослый, барои калону, барои майдо, ҳама чи дорад духтарои, даже обувь, любой чиз меёвен аз сайти ино. дар омада бинен нарх навошон пашти нархи оптимай. Гуфтам ку бениҳоят арзон мефурӯшанд, барои ки ино прямой поставчикан, яъне даст ба даст намебиёяд, ино ай фабрика худаш мегиранд, барои нархи арзон кати шумо да метиянд. агар як дона ҳам гирен, ду дона ҳам гирен, нархи оптим шумо мегирен духтарои азиз, нархи дастрас кати харидорӣ мекунен. Инама барои кӯдакома дута заказ кардам, ҳоло иншоалло бо дар оянда дига хелошам заказ мекунам. вақте ки яташа шуштам, дигаша бо истифода барам да, чердават када ҳистам. худо хоҳад оли бо ай сайти япай манзума заказ мекунем. Дига намудоша пастельный белье ҳам дора, просто пододеяльник, наволочка и крупа. Пододеяльник, наволочка и простыни. ана и хеле ки заказ кардам, ин хеле чанд намудоша дора, беҳисоб бовар кунен. Медроен сартон то мехӯна дори кадомеша заказ кунен. ин шаиш хишра, ин шаиш хишра. даромада қати фарзандотон тамошо кунен, даже метонен ранги чӣ хеле ки ман заказ кардам, суратошон нишон тиен, кадомеро ки интихоб кунан кӯдакотон. ҳозира кӯдакҳо чӣ хеле хичон интихоб мекунанд ку гилшав фасоншаво ҳамаша хичон интихоб мекунанд. худ леканои мара бинен чӣ хеле маъқулшон шида, дига ай болош уст намерам, аги ман видео кунам. ана хеле тамошобинони азиз, дар омада заказ кунен ай сайти апай манзума. бениҳоят занаки хоксори меҳрубонанд, тоҷикан. ҳозир ман бо видеошона мемонам, қати овози хачон гап задагиян дар бораи интернет магазиншон ва ё бо хушрӯтар када пурратар кадаш мода фармондагиян. марҳамат гӯш кунен, нигоҳ кунен материалша. ман пешиш мода нишон дадагиям. сатин намехелад духтаро, сатин ранги паплин слаби нест, сатин ба қувват тез намедара. паплин пахтагӣ ки аст ана тез вай мешава, вақте ки мешӯша сафед мешава ва ана рангша гӯем камтара хира мешава. ана баъд вай мешава чиномош, баъд медара тез. ин сатин ба қувват духтаро. ассалому алайкум бонувони меҳрубон. имрӯз ман ба шумо интернет-магазини Манзумаро пешниҳод мекунам. маълумотҳои ин магазин аз фабрикаҳои Хитой, Турсия ва Бишкек пешниҳод карда мешавад. духтарои азиз, биёед тамоми магазинҳои худро дар Telegram ва WhatsApp ба шумо нишон медиҳам. Базовая одежда от производителей Турции, Бишкека и Китая. ин Telegram мебошад. тариқи ин силка метавонед дар омада аз маълумотҳои мо дидан намоед. كشوق الليالي لضوء القمر كعشق اليبابي لقطر. دخترها خاطررسان میکنم که همه товарои мо аз фабрикаҳо прямо гирифта мешавад. ягон хел посредник нест. барои ҳамин ҳамаи нархҳо дастрас мебошанд, арзон. метавонед аз тамоми матоъҳои мо либосвориҳо дидан намоед. дар ин ҷо мо либосҳои занона барои мусулмонҳо, рӯймолҳо, шарфҳо ба фурӯш мондагӣ ҳастӣ. ғайр аз ин мо матоъҳои метражнӣ ҳам дорем. ҳамаи аз шаҳри Тула ба харидорон фурсонда мешавад. духтаро, ҳама ин матоъҳо, рӯймолҳо, куртаҳои занона дар WhatsApp низ ба фурӯш монда шудааст. Вот тут написано группа рассилка WhatsApp.
шумо метавонед ҳам аз Telegram ва ҳам аз WhatsApp-и мо дидан намоед. Следующий интернет-магазини мо ин обувь оптом от производителей Турция и Китай мебошад. тариқи ин ссилка метавонед ба WhatsApp и ба Telegram дохил шуда. дар инҷо шумо метавонед тамоми пойафзолҳои занона замонавӣ дастрас намоед. тамоми пойафзолҳо низ аз шаҳри Тула отправит карда мешавад харидорба. ҳамаи ссилкаҳои мо дар поёни видео гузошта мешавад. Метавонед тариқи ссилкаҳо вориди магазини мо шуда метавонед ба телефони рӯи экран буда нависед. ман шуморо обуна мекунам ба тамоми магазинҳои худ. ссилкаи навбатии мо ин ссилка ба интернет-магазини Манзума Хом. дар ин ҷо тамоми таҷҳизоти рӯзгор, посудаҳо, корпачаҳо, болиштҳо, постельное белье, тамоми лавозимотҳои рӯзгорро ба фурӯш монда шудааст. хотиррасон мекунам, ки тамоми чизҳои мо прямо аз фабрикаву заводҳое ки анамин ашёҳоро истеҳсол мекунад заказ карда мешавад, пешниҳод карда мешавад. ва охирон ссилкаи мо ин ба интернет-магазин белье и пижамы от производителя. ин интернет-магазин только дар WhatsApp мебошад. ман ҳозир товарои ин магазинро нишон намедиҳам. занҳо худатон мефаҳмед. марҳамат, аз тамоми магазинҳои мо дидан намоед. молу ашёҳои дилхоҳи худро дастрас намоед. ҳамаи шумои ман интизор, духтаро. ба телефони рӯи экран буда нависед. албатта ҳамаи ин ссилкаҳоро дар поёни видео албатта мегузорем. марҳамат дароед, обуна шавед. раҳмат барои диққататон.